درود با یکی که ما رو میشنوند گوش میکنن. حالا متاسفانه ساعتم با یک جای در کاری اومده است. تنها خواستم بینم که شما اینجا چی حال دارید. زنده باشید، زنده باشید. شما همه کسا خوب، سلامتی و خوب. مدامی که خوب باشید بهت خوب. و علیکم السلام نوستی. و علیکم السلام. ها فاروق با زنده باشه که سلام اکای فاروق. چخیر شما من از ورخ زنده باشین. از کجای باشین زنده باشید. علیکم بر سلام. علیکم السلام. برادر عزیز кинои девятый қисми 38 дирӯз баромад. Шумо метавонед ки тамошо кунед. Акай Фаррух, чаро филми девотӣ дер баровардестен? Иншоалло ҳамин ҳафта боз мебарояд. Дар як ҳафта иншоалло 2 маротиба мешавад ва гумонам ки филмам ба ҷойҳои дар кориш омада истода иншоалло. Ташаккури зиёд. Салом Акай Фаррух. Кино якам бад мебарояд. ҳаракат мекунем ки зиёд шавад, локин мутаассифона намешавад. Локин ҳаракат мекунем иншоалло апай латуфат. Салом Акай Фаррух. Алейкум бар салом. Салом алейкум. Зинда боши. Раҳмат. ҳазор раҳмат ба шумо. Дирӯз баромад кинои деҳотӣ қисмати 38 дирӯз. Як рӯз пеш яъне. Акай Фаррух ман аз Чоркӯҳ. Зинда бошед. Аз куҷое бошед? Ассалому алейкум. ҳазор раҳмат доктор Аюбӣ. саломатитон хуб бошад ако ҳамеша. Салом ака. Кино дар чанд соат нақша кашидагӣ ҳастем хело ва ба ҷойҳои дар коришам омадеста. Ассалому алейкум. Давоми филм кай мебарад? Ҳамин ҳафта иншоалло. Акай Фаррух. ютуб даромад наметиҳад модар. ҳаст. Шояд акун дақиқ гуфта наметавонам. ҳаст чанд серияи дигар ҳаст Акай Фаррух. Ташаккури зиёд. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Зинда бошед. Аз Тоҷикистони азизамон. Салому алейкум. Ва алейкум Акай Фаррух. Бачаҳои клуб. Зинда бошед бачаҳои клуб. ҳар яке шумо барои мо қадру қимат доред. Кадом тоҷикистоние набошад эҳтиромаш медорем. Ӯзбекистон кай мебарояд филми деҳотӣ 39? Зинда бошед бародарони ҳамсояи мо. иншоалло ҳамин ҳафта давоми ҳафта боз мешавад. Бародарони Ӯзбекистон зинда бошед. Аллоҳи баракоту. ҳазор раҳмат Зангир. Ташаккур. ҳаст якчанд серияи дигар ҳаст. мешавад леки мо ҳамон имкона надорем. ҳама кор шуданаш мумкин минута зиёд кардан, леки мо ҳам имкон надорем. Шумо не мо аз ҳамин Тоҷикистон, локи аз ноҳияи айнӣ ҳастем. Ассалому алейкум. Тамоми бародарои мо леки фархӯриён. зинда бошед бародари клуб. Зинда бошед. Сабри клуб. Зинда бошед. раҳмати калон. Саломат бошед акаҷон. Зинда бошед. Ташаккур Фаррух дӯстам. Сӯзи хуби тинҷӣ. мо 6 нафар дар Москва мехоҳем шумо Москва биен. Мешавад иншоалло. ҳоло аммо вақту соати масалан ба сафар баромадани мо наомадааст. ба ҳамон хотире ки мо ҳамон имкониятҳоро соҳиб нестем. локи худованд кадом вақте иншоалло мешавад. давоми ҳафта иншоалло.
деҳотӣ ном дорад. Иншоаллоҳ нақша дорем. Дигар филм зинда бошед. Алайкум барсалом, ташаккур. Зинда бошен, зинда бошен. Канали корӣ. Бародари азиз, рақами ватсаби мо 960 46 45 960 46 45. Акай Фаррух, баъди кинои деҳотӣ ягон филми дигар ҳастай? Иншоаллоҳ як филми дигари хуб кардагӣ ҳастем бо номи таксӣ. ҳозир як роликаша дар қисмати охири деҳотӣ мезанам, тамошо мекунед. баъд аз ӯ навбати анемеч аст, аз 3 қисмат иборат аст, локи хуб аст иншоаллоҳ. Акай Фаррух, кай ба Москва омадем? Мо ҳатман мебинем шуморо. Иншоаллоҳ. Сипос барои гуфтаҳо. як бор не ака, 100 бор ба ваҳдат салом. Зара чӣ хеле? Зара радной чӣ хеле? Саломатит хубай? Корот хубай? Ҳама тинҷай? Ташаккури зиёд. Худат хуби? Саломатит хубай? Ассалому алайкум истуди. Азиз соз хуб саломатиё. Ташаккури зиёд. Мизроб Сафаров. Кору чӣ хеле? Ҳама тинҷай? Ташаккури зиёд. Хуб мо акси. Зинда бошед Аисвара. Гап нест Абдуҷаббор. Салом. Зинда бошед бародари ёвонӣ. Зинда бошед апаи ёвониам мухлис бошед. Зинда бошед акаҷон. 960 46 45 ватсаби мо ҳай. 960 46 45. Раҷабалӣ дар хизмати ватан мондар аст. Акай Шарипов. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Салом. Иншоаллоҳ саломатитон бошад. Ниқоб аку муаллифаш Раҷабалӣ аст. Ман нестам, ба ин хотир ягон чӣ гуфта наметавонам. Зарра зинда бошӣ, ҳамеша соз бошӣ апаҷони мо. Худо нигоҳ дора. Корот хубай? Хеле беҳбудӣ аст? Салом. Ва алайкум ассалом. Салом. Акай Фаррух, як кинои зани муҳоҷир мешавад боз ба қарибӣ иншоаллоҳ. Салом. Аз номи ғариб. ноҳияи 5. Зинда бошед ноҳияи 5. раҳмат акаҷон, бениҳоят хоксор ҳастед. Ташаккури зиёд. Шояд ҳамин хел бошад. Салом. Ташаккур. Ва алайкум. Насиб иншоаллоҳ Анис. Бале Анис аз филм баромад. ҳазор раҳмат акои қурбон. Тоҷикистон гуфти худатон ба пеш. Лабай ака. Ина ҳозир мебиём. Ҳозир. бародарони азиз, худованд нигаҳбонтон боша. ҳама вақт паҳлӯи ҳам бошед. ҳамдигарро дастгирӣ накунем, кӣ мекунад? вақто ки мо дастгирии ҳамдигар қатъӣ ҳастем, ҳамакаса пеш меравем. яъне қуввати мошзи ҷамъияти ангуштон аст. аз ин хотир маъзарат, ман ҳама чизи шумо хондан натонистам, локин худатона эҳтиёт кунед. худо ҳофиз. барои як бародара нигоҳ доштем, омад. худо ҳофиз.